ассалому алайкум кадвонони азиз, ба канали Гулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи мураббои анҷирро пешниҳод мекунам ва сараввал барои мураббо мо шарбат мепазем ва шарбатро аз андозаи 1:1 ҳисоб мекунем, яъне барои 1 коса анҷир 1 коса шакар мегирем ва барои 1 коса шакар ним коса об. ва чуноне ки қаблан ҳам гуфта будам, барое ки шарбати мо хуб пазад ва ба қиём биёяд, дар вақти пухтани шарбат тамоман онро намекобем ва инҷо ки 2 коса шакар ҳаст, ба он ман 1 коса об мерезам ва рӯи ҳарорати миёна гузошта мемонам ки ним соат биҷӯшад ва ба қиём биёяд. анҷирҳоро бо сихчӯб як сих мезанем ба хотири оне ки дар вақти пухтан анҷир накафад ва акнун онҳоро дохили шарбат мекунем ва мегузорем дар оташи миёна 15 дақиқа биҷӯшад. баъди 15 дақиқа оташро хомӯш мекунем, сарпӯшакҳоро дар об ҷӯшонида зарфҳои шишагиро 10 дақиқа дар буғ нигоҳ медорем ва акнун мураббои гармро ба зарфҳои поку тоза кашида бо сарпӯшҳо маҳкам мекунем ва мисли ҳамеша 2 шабона рӯз бо дастархон гарм печонида мемонем. ва хуб боз як захираи дигар барои зимистон омода шуд. ҳатман омода кунед. қаблан арзи сипос барои дастгириҳоятон. шаботон хуш.